рӯзе аз кӯчаҳои деҳаи Урмитан мегузаштам. ногоҳ чашмам ба қасри паҳлавонони суғдӣ афтод, ки бори аввал медидам. дар ҷои ин бино як рӯзҳо чизе набуд. ба ҳайрат омада дохили он бино гаштам. дохили бино шудаву хелоҳо хурсанд шудам, зеро ҷавонони синну солашон гуногун аз мураббии кордону паҳлавон Мастонов Матлубҷон Меҳриқулович дарси паҳлавонӣ мегирифтанд. мо аз онҳо иҷозати навор гирифтем. камакак лаҳзаҳои тамринашонро навор кардем ва хостам пешкаши шумо гардонам, зеро ки ин боиси ифтихор ва таҳсину офарин аст. Мастонов Матлубҷон Меҳриқулович яке аз дӯстони қарини мо буда, дар муассиса омӯзгори дифои ҳарбӣ ва омодагӣ ба тарбияи ҷисмонӣ ба ҳисоб меравад. ӯ аз омӯзгорони ҷавон ва хушсалиқа буда соли 1994 дар деҳаи Урметан таваллуд ёфтааст. донишгоҳи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро дар шаҳри Душанбе соли 2016 хатм намуда, нахуст фаъолияти аз ҳамин муассиса дар ҳамҷоягӣ дар Мактаби таҳсилоти миёнии умумии рақами 40 ҳамин деҳа идома дода, айни ҳол созмони муассиса мураббии гӯштини миллӣ секарата чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. ӯ зиёда аз 10 курсҳои мураббиявии ҷавонони назди ҷумҳурии Тоҷикистонро ташкил додаву соҳиби шаҳодатномаи Вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. собиқаи кори 7 сола дорад, оиладор, соҳиби 2 фарзанд мебошад. бо ифтихорномаву сипосномаҳои зиёд мукофонида шудааст. бо дастгириҳои ин омӯзгори ҷавон 120 нафар варзишгарон дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. соли 2017 як қатор шогирдон Некшоҳ Раҳмонов, Сарбаланд Ҳалимов, Нушода Пиримов, Юсуфҷон Остонақулов, Манучеҳ Содиқов, Анис Шарипов дар мусобиқаҳои вилоятиву ҷумҳурӣ ва Федератсияи Русия ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро соҳиб гаштанд. мо таҳсину офаринҳо ба Мастонов Матлубҷон Меҳриқулович мегӯем, зеро ки ба ҷавонии худ нигоҳ накарда ин вақтҳо аллакай соҳиби обрӯву эътибор ва шогирдони зиёд мебошанд. дар рафти суҳбат бо Мастонов Матлубҷон муайян гардид, ки агар хоҳишмандое бошанд, ки аз деҳаҳои гирду атроф фарзандони худашонро мехоҳанд, ки ба тамрини гӯштини миллӣ, гӯштини зюдо машғул гардонанд, ин бародар тайёр ҳастанд, ки ба шогирдӣ қабул кунанд, яъне ки барои хизмати халқу ватан тайёр ҳастанд. ҳатман муроҷиат кунед, фарзандони худро ҳамчун як паҳлавону қаҳрамон дар рӯи оинаҳои нилгун ва дилу дидаҳои мардуми Тоҷикистон дида бошед.
Ama gol vurmaya, ama pürüyorlar. Молодец. Varmaydı çorba kaldı. Hadi mi? Hadi. Thế bây giờ biết chiến không vào. Faccio il mai da consente faccio un po'. Perché? Great! Hoppa! Carmichael, hocam tutuyor. Petar, hücum bey. Hücum. एक किलो की वाली से दोनों को मिला tayor आते mana Ahmet tayor gire mana deh और jam Carmichael Yusuf Kahraman Ruslan Kahraman
Ciao,